салом дӯстон. дар навори гузашта ба шумо маълумот дода будем ки агар рӯдаҳо нодуруст кор кунанд, ин ба тамоми организм таъсир мерасонад. имрӯз бошад ба шумо оиди маҳсулотҳое ки кори рӯдаҳоро беҳтар мекунад маълумот медиҳам. ин чизҳо оддӣ ҳастанд, аммо агар дуруст истифода баред, натиҷа медиҳанд. маҳсулотҳои пешниҳод карда табобат нестанд. онҳо танҳо ба организм кӯмак мекунанд ки корашон беҳтар шавад. шурӯъ мекунем аз маҳсулотҳо. киви яке аз беҳтарин маҳсулот барои рӯдаҳост. дорои нах, яъне клетчатка мебошад. ҳазмро фаъол мекунад, кори рӯдаҳоро ба роҳ медарорад. чӣ тавр истифода бурдан лозим? 1 ё 2 дона субҳ, беҳтараш бо пӯчоқаш, чунки миқдори бисёри клетчатка мағз дар пӯчоқаш аст. чурғот ва ё йогурти табиӣ манбаи бактерияҳои фоиданок аст. чаро муҳим аст? чунки микрофлораро барқарор мекунад, дамиши шикамро кам мекунад, ҳазмро беҳтар мекунад. муҳим он аст ки танҳо бешакар ва бе иловаҳо бошад. сабзавотҳо инҳо асоси саломатии рӯдаҳоянд, барое ки дорои нах, яъне клетчатка мебошанд. рӯдаҳоро тоза мекунанд, ҳаракати онҳоро фаъол мекунанд. кӯшиш кунед ҳар рӯз истеъмол кунед. овёс узри зиёд бо забони тоҷикӣ намедонам чӣ мешавад. барои субҳона, яъне завтрак, беҳтарин интихоб аст. хубтараш каша тайёр кунед. мулоим ба рӯдаҳо таъсир мекунад. кори системаи ҳозимаро ба танзим меорад. беҳтараш бе шакар ва бо мева истифода баред. об бисёр одамон ба ин чиз аҳамият намедиҳанд, аммо бе об рӯдаҳо дуруст кор намекунанд. ҳатто ғизои хуб фоида намедиҳад. норма то 2 литр об дар як рӯз. ба ғайр аз ғизо, баъзе гиёҳҳо низ метавонанд кори рӯдаҳоро хеле хуб кунанд. аммо муҳим аст, инҳо мӯъҷиза нестанд. онҳо ҳамчун кӯмак кори рӯдаҳоро нағз мекунанд. якум ва аз ҳама беҳтарин ин псилиум аст, ба монанди доруворӣ. бениҳоят зиёд клетчатка дорад. кори рӯдаҳоро нағз карда, қабзиятро нест мекунад. рамашка илтиҳобро, яъне воспалениеро кам мекунад. рӯдаҳоро ором мекунад. дамишро кам мекунад. чӣ тавр нӯшидан дар кор? 1 пиёла бегоҳ баъди хӯрок. пудина яке аз беҳтаринҳо барои дамиши шикам. дамишро кам мекунад. спазмҳоро сабук мекунад. эҳсоси вазнинӣ кам мешавад. беҳтараш баъди хӯрок истифода баред. фенхел рости гап, бо забони тоҷикӣ намедонам чӣ мешавад. ин низ гиёҳ аст. хеле хуб аст барои ҳазм кардани хӯрок. дамишро кам мекунад. барои шиками вазнин хеле мувофиқ аст. метавонед тухмии онро чой дам карда нӯшед. донаи зағир рӯдаҳоро мулоим мекунад. ҳаракатро рӯдаҳоро беҳтар мекунад. луоб яъне слиз ҳосил мекунад, ки рӯдаҳоро муҳофизат мекунад. 1 кошук онро дар об андохта шабона гузоред, субҳ бинӯшед. имбир ҳазмро тез мекунад. вазнинӣ пас аз хӯрокро кам мекунад. зидди илтиёбӣ аст. муҳим он аст ки ҳама чизро якбора истифода набаред. 1 ё 2 намуди гиёҳро интихоб кунед, ба реаксияи организм нигоҳ кунед. хулоса ин ки гиёҳҳо метавонанд дамишро кам кунанд, ҳазмро беҳтар кунанд, рӯдаҳоро ором кунанд. аммо натиҷаи воқеӣ танҳо вақте меояд ки шумо онҳоро бо ғизои дуруст якҷоя истифода баред. умедворам ки навор ба шумо писанд омад. чун ҳар вақта фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.